ассалому алайкум тамошобинони азиз, хушомадед ба канали мо. дӯстони меҳрубон, имрӯза видеода ман мехоҳам барои шумо анамин намуд вайёра нишон диҳам. Куртаҳои ҷинс ва куртаҳои дигар намуди туркира, абаяҳора нархошона фаҳмонам. То охира видеора тамошо кунед ва аз нарху навои ино бохабар бошед. Анамин намуд куртаҳои ҷинс ино туркиян, размерои майда то размери 46 туркира дорад. 46 турки тақрибан то 50 бишкекай. Дӯстони азиз, размераш и ҷинси якум нархаш 200 сомонай. Ана инаш боша, инам ҷинсай свети хаки, иам размераш то анами 48-50 бишкек. 170 сомонай и савзаш. Баъд иҷада бо ҳастана инаму ҷинсо, иноям ҳамаш размерашон то 48-50 бишкек ҳисоб мешава. 180 сомонӣ ина марҳамат. тамошо кунед. ҷинсои беҳад хушрӯ. ин нархҳое ки ман гуфтаистам нархҳои донаяй. Агар касе ки оптум гирифтан мехоҳа, бо арзон мешава. духтаро касоне ки мехоҳед барои савдо кардан аз ин харидорӣ кунед, марҳамат ба ман нависед, бо арзон мешава. иҷада бо ҳастана ин намуд вайш калташ кӯтоҳуш и ранги туника меиста рубашкаи хушрӯ. инам то размери 48-50ай. ина бинед, бисёрам ҷинсошон хушрӯа. 170 сомон калташ. баъд балшмерка дора, бо балшмерка. баъд ана ҷинсои дигараш ҳаст 180 сомонӣ. ҷинсои дигар хелаш балшмерка ҳамин як намуд мондагиай 200 сомонай то размери 54 бишкека. турки кати то размери 50 ҳастай. ба размери бишкек агар гап занем, то 54 бишкек туғри мегира. иҷада бо ҳастанам хе куртои беҳад хушрӯ. дӯстони азиз, бисёрам рангошон, намудошон, фасоношон хушрӯванд. рубашкагишам ҳаст, хе платяам ҳастай. агар бинед маъқул бошанд нависед. вай куртоҳои туркиё 170-180 буданд. ана и куртое ки 140 сомонанд. ина бинед, и куртоҳо бишкекан. ана вай розвиё то размери 52-54 ҳастай. иҷада байна хеле куртоҳои резинкагӣ ҳаст. маечни 110 сомон, неки беҳад хушрӯанд. размерои калонанд дӯстони азиз, то размери 56 размер доранд. анами куртоҳои бишкек. хостум иҷада ба шумо нами чанд намуд халатай халатора нишон диҳам ва нархошона фаҳмонам. ин халатҳо 170 сомон нархи донаша гуфтаистам. бори бишкек бисёрам хушрӯ. ина почаша бинед, почашдам сангча кати оро дода шудагай. баъд аз пешам бинед остинош даям амхе Луи Витон навистагиай. сангчои Сваровский тоза кати. анами халато то размери 50 дора 170 сомонӣ то размери 50 туркира. дӯстони азиз, ана и сиёҳшам аст. модели сиёҳш бо дигартарай то размери 50 бишкека. бахшиш аз мехоҳам ба шумо абаяҳорам нишон диҳам. касоне ки бисёр хоҳиш карда будед ки абаяра пурратар видео карда нишон диҳед, дар иҷа ду намудаш ҳаст. марҳамат тамошо кунед. анами намуд абаяҳо 190 сомонӣ бори бишкек. ази поёншам нишон метам. и абаяҳо то размери 54 размер доранд. ина марҳамат вилюрш хушрӯвай тозаяй 190 сомон нархи донаш. касоне ки оптум гирифтан мехоҳед, дӯстони азиз, ба ман нависед, бо пурратар мефаҳмонам. ана иншам бисёрам моделиш хушрӯвай. иам 190 сомон. бинед, остиношон аҷоиб хушрӯ. ранги сиёҳшам дора ира. иҷада дӯстони азиз, мехоҳам барои шумо нишон диҳам анами намуд паплинои туркира. паплинои туркӣ 130 сомониян. ино туркиёи доинган. бенигин бе ҳичи. анами 3 метраш 130 сомонай. ранги анамин доингое ки ҳаст. фақат ки гулои ино дар паплинои мисол оддӣ дида намешава. касоне ки гулои калона дӯст медоранд, ина марҳамат бинед. ҳамихел туркиё ҳаст. мулоимай. ино сифаташ аз анавай туркиёе ки
250 сум 200 сомона ино фарқ мекунанд, ино тунуктараканд дӯстони азиз. туркӣ 130 сомонашай. Ана рангош ҳозир бо аз дуртарак ма нишон метиҳам. Бисёрам рангои хушрӯвай. Ин намудода ҳозир бисёртар дар бозор анами ҷойҳои гулошда дизайнерски сангора оро метиҳанд. Бисёрам хушрӯ меояд ва бо нархи қиматтар мефурӯшанд. назар кунед, агар ба шумо дар кор бошад нависед. паплинора махдум аз наздик вақте ки ба навор гирифтам ва харидорӣ кардам ба яке аз анамин подписчикон. бисёрам мулоимай, сабукай ва рангошон намераванд. ин намуд паплинои доинги туркира. оз дигар хел доингошам ҳаст, дигар хел туркиёшам ҳаст. аниқтараш нишон метиҳам. ана ин намудошо дӯстони азиз туркиёи 5 метраянд, яъне либосаш 5 метр меброяд, 160 сомон. ино ғафсан аз 130 сомонада бо и ғафсай. бисёрам гулош хушрӯванд. марҳамат тамошо кунед. агар дар кор бошад ба ман нависед. мо доставка дорем ба Русия. кадом гулеш ки маъқулай интихоб кунед. ин видеоро дӯстони азиз ма ба навор гирифтагим аз тарафи Корвон Сити, таги навесо, якум рият. ана бинед. барошон майдаяй 5 метри ин намуд паплино 100 марҳамат бинед 160 170 амхел нарх дора. бо ҳастана ин намудош инош камака қиматтаракай 220 сомон. гулошон ҳамаш гулои нағзай. тамошо кунед дӯстони азиз. ози дигар гулошам нишон метиҳам. боварӣ дорам ки писантон мегардад. гулмайдошам ҳаст ва гули калонам доранд. ино сахтаки хушрӯванд, ғафсан. ана гулоша бинед 220 сомонӣ либосаш. инора бештар ҳозир дизайнерски сангчокати ороду дестиянд ва нархи қиматтар кати фурӯхта истоданд. марҳамат тамошо кунед. агар хоҳед дар Тоҷикистон бошед, агар метавонед омада аз анами тарафи Корвон Сити, таги навесо, якум рият ҳамин чизора дида харидорӣ намоед. ана ино доинганд, доинги камсанг 120 сомон нархи донаш. ҳамаи чизе ки ман нишон додам имрӯз фақат нархи донаша ба шумо гап задам. агар ба шумо оптом дар кор бошад, шумо нависед бо нархи оптомаш арзонтарай метавонед ки харидорӣ кунед.